салом дӯстон, оғоз мекунем курси омӯзишии барномаи Microsoft Word-ро. имрӯзҳо ки замонаи рушди технологияҳои иттилоотӣ мебошад, моро зарур аст ки аз тарзи истифодабарии барномаву технологияҳои замонавӣ огоҳ бошем. ва яке аз чунин барномаҳо барномаи Microsoft Word ба шумор меравад. Word яке аз машҳуртарин барномаҳо барои коркарди маълумоти матнӣ ба ҳисоб рафта, онро дар тамоми муассисаву корхонаҳо новобаста аз самти фаъолияташон истифода мебаранд. барнома имкониятҳои васеъро барои таҳрир кардани матнҳо пешниҳод менамояд. дар ин видеокурс мо қисмҳои асосии барномаро ки ҳангоми фаъолияти кории шумо лозим мешавад дида мебароем. омӯзишро мо аз рӯи версияи 2013 барнома хоҳем гузашт. ба шумо маслиҳат медиҳам ки баъд аз анҷоми ҳар як дарс амалиётҳои он дарсро мустақилона такрор кунед. агар шумо ин корро иҷро накунед, он гоҳ аз худ кардани барномаи Word каме мушкилтар мешавад. баъд аз анҷоми курс шумо озодона метавонед ки бо барнома сару кор гирифта амалиётҳои гуногун аз ҷумла сохтан ва сабт намудани ҳуҷҷатҳо, ҷобаҷогузории матнҳо, рақамгузории саҳифаҳо, гузоштани расму фигураҳо, гузоштани рамка, гузоштани ҷадвалҳо, гузоштани парол дар ҳуҷҷатҳо ва дигар амалиётҳоро иҷро кунед. шахсоне ки умуман бо барномаи Word шинос нестанд, ин видеокурс хеле барои онҳо лозим ва зарурӣ мебошад. шахсоне ки камбеш бо барномаи Word сарукор доранд, онҳо низ метавонанд аз ин видеокурс як маълумоти нав гиранд. ҳангоми видеодарсҳо аз сабабе ки тарҷумаи истилоҳҳои барнома ба забони тоҷикӣ барои омӯзиш на он қадар муфид мебошад, аз ҳамин ҷиҳат ман истилоҳҳои русиро истифода хоҳам бурд, ба мисоли сахранӣ, печат, копировать ва дигар. фикр мекунам ки ин барои шумо низ фаҳмотар аст. дар охир ба шумо маслиҳат медиҳам ки баъди ҳар як видеодарс он амалиётҳоро бори дигар мустақилона такрор кунед. хуб, саломат бошед. аз дарси дигар шурӯъ мекунем ба омӯзиши барнома.